ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои ҳархела арзона мондагем. Ҳамашон бо дархости шумое ва шумо ҳам дастгирӣ кардани моро фаромӯш настоед. Ҳамон лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, дар комментария мошинаи мехозагитона номша бинависед. Мо ҳам номи мошинаҳоро, наворҳоша бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ чеки дора барои фурӯхтан, дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро аз ҳар як шумо хоҳиш менем ки видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо бардоро дастгирӣ кунед. ҳатман кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. ҳатман дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро мухлисои Кемри бинависед дар комментария. Агар 10 нафар Кемри бинависад, пагаҳ як навор фақат Кемриҳоро мемонем. Мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошинаи фурӯшии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. Соли бариш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин. Коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Моторш навай, кондитсионер кор менад, 4 баллон нав. Ҳолати мошин беҳтаринай. Мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Моторш маслан намехӯрад. Бардоро мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдини Балхӣ. солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. Ҳама ҷои мошин 100%. Мошина фақат мегирӣ ҳай менӣ бародар. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдини Балхӣ. нарша 45000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳамин қатъи ҳамин дору саргардон ҳамин дору мара девона када қатъи ҳамин Клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насанде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳамин вируса мекиша. ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчина охирсан шин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар гӯш идо матра дигар дору намекунам. ва барои то дору овардум макон маҷнун меган ира барои простатит хунукӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем беҳад доруи хуба. яке аз беҳтаринаш ия биюм беҳтараш инаям биохес мегам полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳамин куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбе қарор дорад. соли бариш 1994, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав кадагай, коробкаш навай, рулавои нав, краскаи нав. мошин ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. ҳолати мошин хубай. сирож настум дар кӯшигай, ба мин сабаб мошина мефурӯшад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 33000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар комментария хеҷбек бинависед. як навор фақат хеҷбекҳоро мемонем. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Opel Astra F дар кузуфи караван. соли бариш 1996, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. ҳолати мошин беҳтаринай 100%. задагӣ пӯстидагӣ надорад, таҳпааш ҳама ҷош 100%. ҷои дар кориш соза. ва моторшам навкадагай, утилизатсия ҳаст. фақат мошина мегирӣ ҳамини ҳуҷҷатош то моҳи мартай. солаш 96 бардоро. коробкаш механика. салонаш тоза ҳакай. я бардоро боз занг занем ба телефон чақ менем нашудагум маълумоташа ки агар нагуфта бошем.
дар видео ҳамаш 100%. мошина 2-3 моҳ пеш харида будем, 21000 харида будем, я 6000 дигар расход карда будем. Масалан мошина полный нол ҳама ҷоша тоза кардем, бисёр ҷоша нав кардагем, 26-27000 қариб ғалтидагем мошин, лекин мошин нархаш 25000 сомонӣ мегем. бо муомилаи хуб дора, харидорои конкрет набошанд, биан мошина бинан. нархи мошин 25000 бо савдо мешава. сирожна сум дар кошига, ба ин сабаб мефурӯшем мошина. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалдини балхи, яъне ки Калхозобод. ина бардоро моторш навай мошина. мошин як кор дора бардоро, ҳамон ҷои ов мерезӣ меояд помпаш масад мерезам, пай помпаша тамом, ҳам туғримена қуплена мешава. исуша ҳал менем. мақсад ки харидори конкрет набоша, касе бихарша пушаймонам намешава. иншоалло ки пушаймон намешава харидор. касе бигираша бо раҳмат мега. мошинам хеле мақсад бисёр ҷоша нав хариб ки ҳамаша нав кардем. мошина ҳамаша нав кардагем. я бардоро хайр харидор боша, кадоме занг бизанед, рақамо дар рӯи экран занг бизанед. 93 600 44 62 ватсап ҳам аста, метавонед ба ватсап, метавонед ба простой ҳам занг бизанед, телефон худи занг бизанед, бо миён мебинед. шайна мақсад ҳама ҷо қариб ки камера кардам, дурунша камера кардам, ҳамаша болоша омадар. хайр дурша бо як бор дига камера бинед. дару ина бардора бо бурга салонш тоза акай. мантафон кор мекунад, флиш-карт хатиам через блютузам 4 колонка дорад. ина бардора ҳамаш кор мена, ҳар чордарош кор мена, ягон дарш мақсад чӣ неста, ҳар чордарош хушрӯҳӯй мешава, маҳкам мешава. ина бардора салоншам тамошо кунед. хайр бо ягон маълумоти дигаш боша занг бизанед. фақат харидорои конкрета занг бизананд, биён савдо кунанд, бинанд. аввал мошина хушрӯ ба савдо 25000 сомӣ бо савдо мешава. бардора моторш 1.6, соли мошин 96, газ бензин ҳардуш кор мекунад. бардора марҳамат занг бизанед, ба телефон чақчақ мекунед.